Салом алейкум бародаро. Имрӯз хостем ки я наво кунем барои кӯчато. Ин кӯчато ҳами эҷода ҳами ҳамаашон 4 метра кӯчато мондагия, 3 метр ками кам, а так ҳамаш 4 метре. Худшо қадшона пафтагия ино. Вазбинӣ кардагия танашон ҳами барои ҳами қадшона пафтагия. Касе ки дар кора ҳами кӯчатои нағзи бақват анами пожалуйста амина предлагать мекунем. Бу кӯчатои бюджетниш ҳам аста, я 500 дона мондагия. Касе ки дар кора кӯчатои бюджетни арзонтарш ами нархи ами ниҳол да метем. Дальше ами каламчош уже сар мекунем, насиб кунад баъди 1 ҳафта 2 ҳафта каламчара фурӯшда мебурем. Касе ки дами каламчош дар корай, каламчошам мақсад метонен дастрас кунен. Каламчоям арзонай, чанд қи ки бошад ам каламча дастрас мекунем. Марҳамат муроҷиат намоед, чанд донае ки бошад роитон мекунем, ягон проблемаш нестай. Кӯчатои бюджет мепурсен, кӯчатои бюджетнетон роитон мекунем. Дальше ами кӯчатои бақватшон пурсен, бақватшон ягон фарқ надора мода. Ҳаракат кунем, кӯчато кам мондестай, тамоми Тоҷикистон дар дига одамое ки фавлония мефурӯшанд, уже одам қариб ки буд шудагия. Насиб кунад мақсад уже 1 моҳ ами тамоман буд мекунем. Касе ки успед кард, успед мекунад. Касе ки успед накард, насиб кунад чо ниҳолчаҳоро тайёр мекунем, ниҳолча мехарам. Ами бо ами чӣ мегӯянд одамое ки ами барвақт мешинонанд, мақсад тирамо ами зимистонда бишинонанд, чӣ мешавад? Кӯчато хушрӯзу аминда мешинану мақсад баҳорда афзоишиш нағз мешавад. Бо нашуд қаламча бо гап мезанем. Қаламчо уже мо сар кардагим, касе ки ам камтар саросима буданд роишон кардем. Бо атак қаламча акнун сар мешавад, баъди 1 ҳафта 2 ҳафта худмонам сар мекунем несанира. Касе ки дар корай мо метонем ҳами тамоми сири синоати ҳами қаламчара ёд битем. Саломат бошем.